хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода секомната квартира дар шашум ошона қарор дорад. 80 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. нархаш 220,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 102 микрорайон. яккомната квартира дар 4 ошона қарор дорад. 55 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 293,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 19 микрорайон. яккомната квартира дар 6 ошона қарор дорад. 45 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро сирот шуда бо чиди чораш фурӯхта мешавад. нархаш 200,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. дукомната квартира дар 11 ошона қарор дорад. 64 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти миёна таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. доми 12 ошонага. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 284,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафҳои 9 километр. яккомната квартира дар 6 ошона қарор дорад. 43 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документ ҳам дорад. ҳамаи хонаҳо евроремонт. балкон дорад. доми 6 ошонага. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 300,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 112 микрорайон. дукомната квартира дар 9 ошона қарор дорад. 64 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 380,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, 2 микрорайон. дукомната квартира дар 4 ошона қарор дорад.
58 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва сиветаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро сорочна фурӯхта мешавад. нархаш 260 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд, 13 микрорайон. яккомната квартира дар 3 мошона қарор дорад. 44 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва сиветаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. дар наздикӣ мактаб. хонаро сорочна фурӯхта мешавад. нархаш 185 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.